салом тамошобинони арҷманд, хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи чоршанбе 2 апрел ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. дар маркази шаҳри Хуҷиян дар соҳили дарёи Сир баландтарин парчами миллии Тоҷикистон барафрошта шуд. баландии он 55 метр буда. дар маросим президент Эмомалӣ Раҳмон иштирок кард. яке аз иншоотҳои бузурги вилояти Суғд парчами давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон кушода шуд ки ин барои баландбардоштани ҳисси ватандӯстӣ, ифтихор аз ватану ватандории наврасону ҷавонону аҳолии кишварамон мусоидат мекунад. ба иттилои дафтари матбуоти раиси ҷумҳури Тоҷикистон, бунёди парчампояи Хуҷанд ва ободонии атрофи он бар ивази беш аз $700,000 анҷом шудааст. ин дар ҳоле аст ки ҳамагӣ 3 сол пеш дар маркази Душанбе баландтарин миллаи парчами миллии Тоҷикистон бо дарозии 165 метр баланд шуд. арзиши он миллионҳо доллар баровар шуд ва баҳси зиёдро дар робита бо зарурати ин амали ҳукумат ба миён овард. имрӯз ҳама гузаргоҳҳои Қирғизистон дар марз бо Тоҷикистон боз шуданд ва рафтуомади сокинону нақлиёт дигар бемамоният сурат мегирад. дирӯз Қирғизистон роҳҳоро барои сокинони пиёдагард боз карда буд. дар бораи боз шудани 3 гузаргоҳи марзии миёни вилоятҳои Суғду Боткан сокинони маҳаллӣ ҳам ба радиои Озодӣ хабар доданд. марзи Қирғизистон барои шаҳрвандони Тоҷикистон баъди ҳодисаи тирпаронии рӯзи 11 январ баста шуд. дар Душанбе бар асари сӯхтор дасти кам 3 манзил дар кӯчаи Лоиқ Шералӣ ба коми оташ рафт. ин сӯхтор соатҳои 11 рӯз дар наздикии хонамузеи Мирзо Турсунзода рух дод ва аз рӯи фарзияи пешакии хадамоти сӯхторнишонӣ бар асари таркиши баллони газ ба вуқӯъ пайваст. мошинҳои сӯхторнишонӣ сари вақт ба маҳалли ҳодиса расида ҳаракати нақлиётро дар ин атроф маздуд карданд. ҳеҷ нафаре дар ин ҳодиса осеб надидааст. додгоҳи иқтисодии шаҳри Душанбе корхонаи дӯзандагии Гулистонро ки марбут ба ширкати Хайрок Холдин Ltd аст ба ҳисоби давлат гузаронд. мурофиае ки ним соат ва бидуни ҳузури соҳибмулконаш ҷараён гирифт, бо даъвои оҷонсии зидди фасоди Тоҷикистон барпо шуд. соҳиби аслии ин ширкат соҳибкори маъруфи Украинии табор Дмитрий Фирташ аст ки бо даъвати соҳибкори ҳоло зиндони Зайд Саидов аз солҳои 2000 ба иқтисоди Тоҷикистон роҳ ёфт. дар даври тоҷикистонии озмуни брейкданс ё рақси шикаста ки дар Душанбе баргузор шуд, Таҳмос Исоеви 18-сола пирӯз шуд. акнун ӯ дар даври навбатии озмуни брейкданси ҷаҳонӣ дар Қазоқистон иштирок мекунад. сабқати байналмилалии раққосони брейкданс имсол дар Фаронса барпо мешавад ва дар сурати пирӯзии Таҳмос дар озмуни Алмато ӯ нахустин тоҷике мешавад ки дар сабқати байналмилалӣ аз Тоҷикистон намояндагӣ мекунад. барои тамошои озмуни брейкданс дар Душанбе саре бизанед ба сайти интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи телефони ҳамроҳи худ.